қиссаҳо аз маснавии маънавӣ. марди ҳаррусон аз марг. ҳазрати сулаймон алайҳиссалом паёмбари бузург буд, дорои ҳикмату ҳашамат ва ҳукумат. боду аносири табиат дар ихтиёри ӯ буд. ҳама чиз дар ихтиёр дошт. ҳатто ҷинниён низ аз ӯ фармон мебурданд. рӯзе субҳи барвақт марди содаандеше назди ҳазрати сулаймон алайҳиссалом омад. аз ғаму андӯҳ рухсорааш зарду лабонаш ба кабутӣ мезад. ҳазрат пурсид: чӣ шуд ба ту? мард посух дод: азроил назари хашмолуд ба ман кард ва донистам, ки мехоҳад ҷонам биситонад. ҳазрати сулаймон алайҳиссалом гуфт: чӣ мехоҳӣ? мард посух дод: ба бод фармон деҳ, то маро ба Ҳиндустон барад. шояд дар он ҷо аз марг халосӣ ёбам. ҳазрат низ хостаи ӯро иҷобат кард. бодро фармуд, то ӯро шитоб бурд сӯи қаъри Ҳиндустон бар об. якчанд рӯз баъд аз ин воқеа ҳазрати сулаймон алайҳиссалом ба азроил гуфт: чаро ба он бечора бо хашм нигаристӣ, то овораи кӯҳу биёбон шавад? азроил гуфт: нигоҳи ман аз хашм набуд, балки аз ҳайрату тааҷҷуб буд. зеро худованд ба ман фармуда буд, ки имрӯз дар Ҳиндустон ҷони ӯро бигирам, ва ман дар шигифт будам, ки он мард агар 100 пар ҳам дошта бошад, боз ҳам наметавонад ба Ҳиндустон равад ва имрӯз он ҷо бошад. аммо имрӯз ӯро он ҷо дидам ва ҷонаш ситонидам. гуфт: ман аз хашм ки кардам назар, аз тааҷҷуб дидамаш дар раҳгузар. кӣ маро фармуд ҳақ, ки имрӯз хон, ҷони ӯро ту ба Ҳиндустон ситон. аз аҷаб гуфтам, гар ӯро 100 пар аст, ӯ ба Ҳиндустон шудан дур андар дур аст. бидон, ки чун аҷал фаро расад, фирор суде намебахшад ва он чӣ қазои илоҳист, ҳамон хоҳад шуд. барои рафъи нигарониҳо бояд ба Худо паноҳ бурд ва бар ӯ таваккал кард.